итоат накардан ба талаботи қонунии кормандони милитсия бобати боздоштани воситаи нақлиёт ва давом додани ҳаракат яке аз қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракат дар роҳ маҳсуб меёбад ва аксар вақт ронандагони ҷавон ба чунин қоидавайронкуниҳо роҳ медиҳанд. Масалан, санаи 12 ноябри соли равон тахминан соатҳои 17:00 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Range Rover рақами қайди давлатиаш 7707 Гадойбоев Алишер Акрамович сокини маҳаллаи 12 шаҳри Хуҷанд дар постгоҳи назди аэрокассаи шаҳри Хуҷанд воситаи нақлиёти худро дар қатори дуюм нигоҳ дошта қоидаи бозистиро вайрон мекунад ва вақте ки нозири хадамоти роҳбонӣ аз ронанда талаб менамояд ки ҳуҷҷатҳои ронандагиашро барои санҷиш пешниҳод намояд, ронандаи воситаи нақлиёти мазкур ба талаботи қонунии корманди милитсия итоат накарда аз пешниҳод намудани ҳуҷҷат саркашӣ намуда ҳаракаташро ба самти кӯчаи Аминҷон Шукӯӣ давом медиҳад ва ба чанд постгоҳи навбатӣ ба талаботи қонунии кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ оиди манъ намудани воситаи нақлиёт итоат намекунад ва дар охир номбурда дар маҳаллаи бофанда аз ҷониби кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ боздошт карда мешавад. баъд аз ин ронанда ба ҷои он ки ба қоидавайронкуниаш иқрор шавад бо нозирони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ баҳсу мунозира намуда нисбаташон ҳар гуна суханҳоро раво мебинад. гузашта аз ин маълум мегардад ки ронанда воситаи нақлиёти худро саривақт ба муоинаи солании техникӣ пешниҳод накардааст. барои ин амалаш нозирони роҳ нисбати ин ронанда протоколи маъмурӣ тартиб медиҳанд. шумо медонед ҳамин мувофиқи талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ пешниҳод накардани ҳуҷҷат ҳамин итоат накардан ба талаботи корманди милитсия. барои чӣ пешниҳод накардид ҳуҷҷатотро дидед? барои он ки ман якбор пурсон шудам ки нарушение хостам фаҳмам. шумо медонед ки худатон гуфтасид ки аз сабаби рай танг будам ман қатори дуюма нигоҳ доштам барои ҳаракати дигар воситаҳои нақлиёт шумо монеа содир кардед. шумо аз кардаи худ пушаймонед? то такрор мешавад намеомадто? не дига такрор намешавад. ва ҳамчунин бо қарори суди шаҳри Хуҷанд ба ронанда Гадойбоев Алишер ба муддати 2 шабонарӯз ҳабси маъмурӣ таъин карда шуд. ҳамзамон баҳри таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳҳо пешгирии садамаҳои нақлиётӣ бо иштироки донишҷӯён ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи иштирокчиёни ҳаракат дар роҳҳо чанде қабл вохирии роҳбарият ва масъулини шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилоят бо устодону донишҷӯёни донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи Муҳаммад Осимӣ баргузор гардид. вохириро муовини ректор оид ба тарбия Гулшан Довудов оғоз намуда сухани аввалро ба сардори шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд полковники милитсия Имомзода Юсуф вогузор намуд. номбурда дар назди ҳозирин оиди содирнамоии ҷиноятҳо аз тарафи наврасону ҷавонон шомилшавии онҳо ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои динӣ экстремистӣ сарфи назар намудани талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва сабабу омилҳое ки ба содиршавии садамаҳои роҳнақлиётӣ мусоидат мекунанд ҳарф зада онҳоро хушдор дод ки танҳо бо хониши хубу интизоми намунавӣ онҳо метавонанд ба орзуи умедҳои худ ноил гашта баҳри боз ҳам ободи зебо гаштани ҷумҳурии азизамон саҳмгузор бошанд. инчунин дар вохирӣ сардори шӯъбачаи ташвиқот ва тарғиботи шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилоят оиди вазъи ташвишовари садаманокӣ дар роҳҳои нақлиётгарди вилоят махсусан бо иштироки донишҷӯёни донишкадаҳои олӣ ва тағйироту иловаҳои воридгардида дар як қатор қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва сангин гаштани ҷазо дар моддаҳои алоҳидаи он ҳарф зад. ҳамзамон қайд карда шуд ки тағйироту иловаҳои воридгардида агар аз як тараф баҳри паст гардондани сатҳи садаманокӣ равона гардида бошанд аз тарафи дигар баҳри баланд бардоштани сатҳи зиндагии шаҳрвандони кишвар равона гардиданд. вохирӣ дар муҳити орому якдигарфаҳмӣ сурат гирифта донишҷӯён ба суолҳои худ посухҳои мушаххас гирифтанд. вохириро муовини ректор оид ба тарбия Гулшан Довудов ҳукми анҷом бахшида ва масъулини шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилоят барои чунин суҳбату вохирии судманд изҳори сипос намуд.